тоҷикистон 6 сол пеш барои решакан кардани фасод стратегияи мубориза бо коррупсияро барои то соли 2020 тасвиб кард. таҳлилгарон мегӯянд ин стратегия натиҷаи дилхоҳ надод. созмони шаффофияти байнулмилал ки ҳар сол мизони фасод дар кишварҳои ҷаҳонро чен мекунад, тоҷикистонро дар ҷойи 152 қарор дод. мақомоти тоҷикистон вуҷуди фасодро рад намекунанд, аммо гузоришҳои байналмилалиро ғаразнок мехонанд. чаро тоҷикистон дар мубориза бар зидди фасод муваффақ намешавад? Аз сокинон мепурсем. Потому что не боремся. Поэтому не можем достигнуть цели. Аввал бояд маъноашро донист, баъд ҳамон таҷрибаҳое ки дар дигар кишварҳо гузаронда шудаанд, масалан дар кадом кишваре ки ҳамон моделҳои муваффақи ҳамин нав муборизаро нишон доданд, мо метавонем аз онҳо истифода карда муваффақ шуд. ин вақт бепорахӯрӣ ки ҷудай мо таксием пора мехӯрем. ина ягон клиент лишни пул мета сдачи хай меган монда ки садан порахӯрӣ нест апа. мегиран ҳамаш мегиран карта бепул куд намекунанд, мегиран кора мекунанд. насход коррупсия мегӯянд қариб ки дар тамоми мақомотҳо ҳасту хай зиндагӣ апа. бояд ҳамин хел бошад а? неха акнун чӣ хангум ин савол хеле ҳам қаин аст ҷавоб додан. чиба ки проблемаи дарунӣ бисёр дорад. ҳозир ман дар як-ду корхонаи худамро буд кардам, рости гап дар ҳар ҷош 5 сум додам. фасод ин гум мешавад, ин гум мешавад, ин гум мешавад. Агар сатҳи ҳамин иқтисодиёти ҷумҳурӣ ки баланд шуд, ин хоҳед нахоҳед гум мешавад. Аз мо баланд шудагӣ аст, аллакай ин чизо гум шуда истодаст. ин чизо қариб ки тамоман нест шудагӣ дар мо. таҷрибаҳо нишон дода истоданд ки ҳамон аз тарафи кормандони коррупсия ҳам ҳамин гуна қонунвайронкуниҳо шуда истоданд. ин таҷрибаҳо нишон медиҳад. барои ин чиз аз байн бурдан маданияти мардума баланд бардоштан дар кор пеш аз ҳама. маданияти ҳам маънавӣ, ҳам дигар ҷиҳатҳоя баланд кардан дар кор, мардума тарбия кардан дар кор, мардума ҷиҳати иқтисодиша баланд бардоштан дар кор. қонунҳоя сахттар кунад, ҷазоҳоро ҳам бинанд аз тарафи давлат. фасод дар тоҷикистон аз мавзӯъҳоест ки ҳама дар борааш медонанд, вале на ҳама дар ин маврид ҷуръати изҳори назар карданро дорад. яъне мақомоти тоҷикистон мегӯянд мубориза бо фасод танҳо мушкили ниҳодҳои давлатӣ нест ва бояд ҳамаи қишрҳои ҷомеа дар он нақш дошта бошанд. бархе ҳам мегӯянд мақомот тасмими ниҳоиро мегиранд ки барои пурра решакан кардани фасод иқдоми ҷиддӣ мегирад ё на. афсона акобиршо, тахмина ҳакимова, озодӣ, душанбе.